ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. мошинои акселератораи Тоҷикистон ва акселератораи Москва. агар шумо ночунӣ мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки шумо барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумота дар WhatsApp имо экранмода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор астаи рӯй кардан дутта газелои боркашки 609 зур, опели хечебекои девунагӣ ҳастаи ваз 21015 ки 609 зур, хундай саната аста ки 609 зур, мотоциклои мақсад ки спортивни астаи ва мошинои бисёрта советска аста ки сон ки ваз 217 бо нархи арзон. Toyota Camry D дӯстон азиз рӯй кардаги астанд. Daewoo Tico бо нархи бениҳоят арзон, ваз 21014 дӯстон азиз ва ваз 21012 ва дигар навъи маркаҳои мошин ҳастанд ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем. ва курси имрӯза бошад 117 сомону 50 дирҳам. мо бошад навори имрӯза расонда мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. дӯстони азиз, пеш аз навор рухсат кунед, якта интернет-магазинро ба шумо тавсия метавонем ки духиҳои оригинал мефурӯшанд ки даставка ба тамоми ҷо. духиҳои занона, духиҳои мақсад ки мардона ҳамаи намуд, мақсад ки хеле фирмаҳо оригиналша доранд. даставка дӯстон азиз ба тамоми ҷо мекунам. хоб промои рақамҳои дастишонаи рақамҳои телеграмаи ватсапай ҳамашо дар ҳамин номер пайвастаи плюси силкаи ҳамин компанияшо, силкаи мақсад телеграмшо дар ҳамин комментарияи мо дар ҳамин поёни видео закрепит астай. кадоме ки мехоҳад ки духиҳои оригинал мақсад заказ кунанд ина интернет магазини мақсад ки духиҳои оригинал мақсад кадомтон ки агар мехарен занг занем бештари маълумотшо мақсад ки аз худашон гирем метавонед. дар телеграмшо промои аз силкаи поёмда дорем, маромад ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. ваз 21015 асаи баҳадурон ки 609 зур, соли боришаш 2003 сол, соишвориш газ бензин, мотор 1.6 литраи, коробкаш механикаи 600 мошин мега чоткае. сон аз ин мошин мега мақсад ки 80% астаи мошин созае. ҳуҷҷатош мега то моҳи сентябри 2024 ҳуҷҷат дорад. дута баллонои пеш мега пачка ахибош мега 60% астае. хадавой мега созае. салон тоза кардем, хеле светои металлик, хеле серебристи свет. нархи мошина мега 17000 мегаем, бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рудакӣ. вариантҳои алишиам дорад. опелои вектора боша мегад мекунем, ки ягон опелои хечбек, ягон мақсад ки опел сидан боша мега мақсад ки болоиш сум метем. агар вектора соз боша, ки мисол хечбек, ки мақсад опел сидан болоиш мега сум метем. мошин сумакӣ нархш 17000 муомила дорад дӯстон азиз, қарор дорад дар ноҳияи рудакӣ ва рақамҳои мегафони Тоҷикистони дастии ахираш 58, дуюмаш рақамҳои растии ахираш 66 дар WhatsApp доранд. хоб вариантҳои алиши боша маромад пешкаш кунем, вариантҳое ки сумакӣ мехарем занг занем ёки дигар маълумотои пурра аз рақамҳошон. лайкҳо разанед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба дем мошини фурӯшӣ. гурзавои газел астаи баъдро ки мошинои боркаш, гурзавои газел. соли боришаш 2004 сол астае ки сӯифуриш газ бензина, объём мотораш 406. хоб коробкаш механика 600 мошин мега идеальния созае. мошин инам хали газелои манижа меганам хали сон аз мошин мега чоткае, хелаки даст ягудамда гаштесае. нархи мошина мега 50000 мега бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон savxozi дда. 50000 сомон аст, муомилаи хуб дорад. якумаш рақамҳои тисел ахираш 93-91 сон азиз, инашам тисел аст, инашам 91-93. обшим ҳардушон тисел ки аввалошон мақсад ки 007, инаш 009 ҳаста. обшим ҳардаш рақамҳои соҳибшона 24 соат кор мекунанд. 50000 мега муомилаи хуб мекунем. кадоми шумо ки лозим аст, мақсад газелои гурзавои сон азиз, маромад занг занем бештар маълумотша гирем. агар шумо дар ягон мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, шумо ҳам агар чизе барои фурӯхтан дошта бошед, маромад рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайкҳо разанем ва дӯстон азиз, навори моро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. опел хечбек аст баъдрон ки 609 чотка. соли боришаш 1997, сӯишвориш газ бензин, мотор 1.6 литраи, коробкаш механика 600 мошин мега чоткае. 4 та баллон пачка, 4 дискои рамашка, хадавои нав, масла намехад дӯстон азиз. ҳуҷҷатош 3 моҳи дига, танировка 3 моҳи дига дӯстон азиз, кондитсионер дӯстон азиз кор мекунад ва печкам дорад, ҳамаш обшим чоткае. мошин мақсад ки хали бе ягон камбудияе. нархи мошина мега 43000 мегем, бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун.
43000 муомила дорад. Якумаш рақамҳои TCL ахираш 03965, дуюмаш рам TCL ахираш 3110 инашда WhatsApp дорам. Танировка ҳуҷҷат семо кондитсионер электропакет сунази общим 4 баллонои нав. خب ягон саволо иловагӣ ягон маълумото иловагӣ хон агар оиди ҳамин мошини фаҳмидан шумо занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмонда метиҳанд. Агар шумо ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед хоҳед ки дар канали мо реклама монда марҳамат дар рақамҳои 885 12 20 сунази WhatsApp имо кор мекунад. роё кунед телеграмам дорам. марҳамат чизе ки дорем роё кунед реклама мемонем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. бояд тайга асай баъдрон ки грузовой газель соли барои 2006 сол аст ки суишфуреш газ бензин мотороштон азиз нагуфтян коробкаш механика сайсияни мошин мега созай 5 моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад баллонош мега ҳолати кория грузовой газель 2000 сол мега созай нарша мега 28000 мегем бо муомилаи хубам мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳристон суназ яъне ки шаҳр истараша мешад ноҳияи шаҳристон аст азиз 28 муомилаи хуб дорад. хоб прамои рақамҳои соҳибшудаги рақамҳои TCL дӯстон азиз прамои кор мекунад ахираш 0793 кадоми шумо дар ки маъқул аст нархш арзон аст бо ҳамирам арзон мекунанд занг занен бештар маълумотша гирен. агар шумо мошинихар ки бошед дар комментария мо нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст мо дар видео оянда мошинои шумо гуфтагира аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. лайкҳоро занед дӯстон азиз ва силкаи навори моро дар WhatsApp мо дига шарикатон падилсаш кунем. мегзарем ба панҷум мотоцикли фурӯшӣ. мотоцикли фурӯшӣ аст баъдро ки номуш нависага аст бо хахтон хонем ай Россия мегад навардаги мегад як ҳафта пеш мегад ай Москва омадага моторш мегад 110 куба аст 110 куба аст ай Россия мегад як ҳафта пеш мегад овардем срочно мегад хай бо сум наркошта мегад фурӯшта мондян нархаш мегад 7500 сомони мегад бо муомила дорад ва қарор дорад дар ноҳияи фархурдатон азиз. прамои рақамҳои соҳибшудар ахираш 49 ва WhatsApp ҳам дорад. кадомиш будам хали мотоциклои зура мегад ҳамаш комплект мас каска паска ҳамаш қоидави аст баллон ҳамаш нава идеални сайстияне сунази навай Москва вардиам. хай бисёри бад мақсад таъриф намекунем кадоми то ки мехарен мақсад на рақамҳошон аст метавонед занг занен маълумотои пурраша гирем бо каунтари дига мегад муомила мекунем хай бо чизи Россия бо дига аст чем аз Хитой. ягон савол ягон маълумото иловагӣ бошад марҳамат дига занг занен маълумотша гирем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. хундай саната асай баъдро ки 309 бениёат зур соли барои 2008 сол аст ки суишфуриш гази холӣ объем мотораш 2 литра коробкаш автоматаи 300 мошин баъдро чоткай беҳтарин хадавоиш мегад тӯбча дӯстон азиз танировка 1 сола дӯстон азиз хоб мошин общем кондитсионер баллон пачка салон тоза общем қоидави дӯстон азиз мошин бисёр арзон намешава мега 1000 мешава мегзарем мега нархш арзон монда ҳамин сайстени сун ази дар мақсад сомотиҷо нархш 55 аз мақсад ки 47 боло аст и ака нархша мега 43000 мегем 1000 сум мега мегзарем срочно сум дар кора мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара 43000 камтар муомила мешавад танировка ва мақсад ки баллонош пачка дӯстон салону кондитсионераваш қоидави тоқа суми холи алиш намешавад. якумаш прамои мегафон дасти ахираш 7061 дӯстон азиз ва дуюмаш рақамои мегафон ахираш 8093 ишта WhatsApp доранд. кадоми шумо ки мехарен занг занен бештар маълумотои пурраша аз ҳар дами рақамҳо гирен камтар арзон мешава беҳуда мегад норад мошинча мегад чоткай бе ягон камбудӣ марҳамат дига маълумотои пурра ваъни аз рақамҳои поёмда. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 асай баъдро ки светои сафед соли барои 2009 сол аст ки суишфуреш бензини холӣ объем мотораш 2.4 литр коробка автомат сайстани мошин мегад чотка мегад ҳама чи дора мегад ҳама ҷош мегад кор мекунад дискаҳои Camry намадонам аз 50 дӯстон азиз мақсад дискош ай солои навай салоншам тоза кондитсионер электропакет ҳамаи намуд комфорт нархи мошина мегад 95 та мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе дӯстон азиз 95000 муомила дорад. хоб прамои рақамҳои мегафони соҳибшуна ва рақамҳои WhatsApp шуна кадом то ки мехарен занг занен бештар маълумотои пурраша дӯстон азиз занг зада гирем фақат одамони харид алиш намешавад. ва шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки боша барои реклама кардам марҳамат дар рақамҳои 885 12 20 роё кунен реклама мекунем. ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ асай баъдро ки срочнай ваз 21014 мошинои советский бисёр дар комментариях шумо хоҳиш карден ина занг занен арзон
باز 21014 سال باری 6 2006 سال سوژی فروش بنزینی خلی موتور 1.6 لیتر коробка механикаи муши мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. муши мегад мотор дӯстон азиз соз, коробка соз, ходовой соз, документҳо дӯстон азиз, ҳуҷҷатҳои мошин 4 моҳи дигар дӯстон ва тонировка ва дӯстон азиз мақсад ки микрофоншо мегад калонкои зур мақсад дорад, монитор, задни камера. нархи мошина мегад 17500 мегем, бо каунтари дигар мегад муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад. дар шаҳри Душанбе дӯстон азиз, ходовой падовой ҳамаш сатфои дискови простой. 17500 дар шаҳри Душанбе гаштагия бо ҳамирам муомила мекунанд. خب پراموی رقم‌های مگافونی حسابشون آخرش 07 و رقم‌های واتساپشون اگه سوال تومش اگه معلومات ایلاگی زنگ زدن معلوماتش گیرین. فقط به خاطر مهنتمون یا لایک رازن سونازی و نوارا تو آخرش تماشا کنین. میگذاریم با نهم ماشین فروشی. دایو تیکو اسای دوستان که با نرخ ارزان سراچنا. سال باری 6 1997 سویش فروش بنزین موتور 1 لیتر коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. мошин мегад соза. нархи мошина мегад 8000 мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав дӯстони азиз. 8000 сомон аст муомила дорад. хоб промои рақамҳои ҳисобшон, рақамҳои вавило ва рақамҳои ватсапшон ягон саволо иловагӣ боша оидаи мошин фаҳмида шумо занг занен ҳамаша фаҳмида гирем. дӯстони азиз, агар шумо мошинхар бошен, хонахар бошен, заминхар бошен, квартирахар ки бошен, дар комментари мо нависед ки чӣ хел маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. шумо я лайк бепул аз занен сунати ва силкаи навори моро дар телеграм, ватсап, тикток, инстаграм ҳамин чӣ сайти дорем, агар имконият бошад силкаша мақсад поделисаш кунем. шумо дастгирӣ кунед чӣ мошине ки лозим аст нависед, мо дар видеои оянда ба ҳари шумо пешкаш карда мемонем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. ваз 21012 асай баъдрон ки бо нархи арзон аст срочна чӣ хеле ки шумо дар комментария бисёр хоҳиш кардем. соли бори 6 2003 сол асай ки сӯиш фурӯш газ бензин мотор 7 литр коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад срочна мегад мефурӯшем бо нархи 11000 сомон дӯстони азиз, бо хаяка ягон сум муомила мекунанд. мошин мегад ҳуҷҷатош буҷтага дӯстони азиз, мошина хайр аз худша нагуфтанд. мошин соза мегад срочна нархиш 11000 ва қарор дорад дар территорияи Душанбе дӯстони азиз. рақамҳои билайни соҳибшонай ахираш 11. кадоми шумо ки мехарен занг занен маълумотои пурраша аз соҳибашон гирин. агар шумо дам ягон мошини фурӯшӣ, ягон хона, замин, квартира боша маромад рӯйкунед калом мекунем ва лайкҳо разанед сонед ва навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. ваз 2107 асай баъдрон ки бо нархи арзонай срочнай тоқа суми хола беҳуда мегад нороҳат накунем. ваз 2107 светои сафед соли бори 6 2004 сол сӯи фурӯш бензини холӣ объем мотор 1.5 литр коробкаш механика дӯстони азиз мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор простой 1.5 литр коробкаш механика ҳолати хуби техникида қарор дорад. мошин мегад меравад дӯстони ки соза мақсади камтар расход дора оне ки соза. нархи мошин ҳамагӣ 6000 сомонӣ аст дӯстони азиз, бо ягон сум мегад муомила мекунем, яъне ки савдо ҳам мегад бо мешавад ва қарор дорад дар территорияи шаҳри бухтар. ҳамагӣ нархи мошин 6000 сомонӣ дӯстони азиз. кадоми то ки мехарем маромад занг занед. ин буд навори